салом алейкум шогирдои азиз. Тарзи духти киртаи имрӯзаи мо киртача барои духтари 4 сола мебошад. Духтарако хушо ина ман қада дарозиша духтаро гирифтам, лави домана таҳ кардам, аввелок зада дарза сини оқиб утту кардам. Духтарако хушо инаи қадимо, инаи остинмо духтаро, остинмо духтарако инаи пуштагмон, пуштака духтаро аймобайн тақсим кардам. Не 4 сантиметр дублерин часпондам, дар пушташ потайнои замок меояд, ҳамин сабаб вай кардам. Дублерин часпонда инаи аверлок задам. Духтарако инаи пешаки мо, духтарако пешака калонтар гирифтам. Ана инҷа 4 сантиметр монда, иҷа барои складка кардан 2 складка меояд. 1 сантиметр ай тараф, 1 сантиметр ай тараф. Хати складкамона кашидам. Духтаро ҳозир чӣ кор мекунем? Ана мера ана хел қабида 2 складка ай тараф, 2 складка ай тараф медузем духтаро. Духтаро имобайни барои деҷатик ма часпондаанмо имобайна гуфтам ку 3 сантиметр мондем. Ин иҷара 2 складка кардем. Складка якамша ҳамаи ҳамин тараф духтем, складкаи димша фақат як тарафша духтем. Акнун пешак пуштака мезанем. Духтаро ина гарлавинара 6 сантиметр мондем духтаро, дарози пешака 10 сантиметр духтаро мондем. Ана акнун аз сабабе ки дар иҷаш стойкаи ҷинҷак дора ки меояд, ҳамин сабаб камтар мегирем. Ана аку пешака духтаро мебирем. Дар тарафи пешак камтар вай часпондагим, дублерин часпондагим. Ин материал худаш хавс камтар қини карда истай духтаро. Ана акнун тарафи акнун китфора 1 сантиметр китфа поён фурвардам духтарако. Ана акнун чӣ кор мекунем? Дар рӯи пуштак монда духтаро, дар рӯи пуштак монда ана мехел дар рӯи пуштак монда пуштака 2 сантиметр духтаро, бисёр не 2 сантиметрам калони бадай 2 сантиметр, 1 сантиметр духтарако ана мехел хат кашида қати китфои пешак мезанем. Ана мехел духтаро ира бар ба бари ҳами пешак мезанем. Ана акнун духтаро китфора пайваст менем. Духтаро ана акнун тарзи часпондани замоки патайной. Духтаро пешаки ҳами пуштака ман аймобайн бурӣ додам, баъдан дублерин часпондам, аверлок задам, баъдан 1 сантиметр духтам. Барои чӣ духтам духтаро? ҳозир ба шумо ҳамаша мефаҳмонам. Барое ки патайнои замоки мо роҳ набиёяд, як тарафаш каҷ, як тарафаш рост наояд, ай ҳамин сабаб мо мобайна як бор строчка рафтам. Акнун духтаро ина патайнои замоки мо, патайнои замока сиёҳ гирифтам духтаро, ки дар ин материал шумо буфаҳмед ки чӣ хел мечаспонед. Духтаро тарафи ростанаги патайнои замока ана миҷада ҷои чиша лав ба лавами пуштак монда, ана мехел духтаро рост да боло ана медарзмо мемонем духтаро. баъдан чӣ кор мекунем? нигоҳ мекунем ки ҳамаи рости ҳами мобайни патайнои замок дар мобайни дарза. Ана акнун духтаро ана мехел сӯзанак мечинем духтаро. Ана мехел сӯзанак мечинем духтаро. Ана мехел то поёна рафта духтаро. аҳамият бития ки ҳами дарзи мобайни ҳамин потайнои мони дар чӣ боша, дар мобайни дарз боша. баъдан чӣ кор мекунем духтаро? Ана мехел гирифта дастӣ медузем духтаро. ана мехел дастӣ оли сӯзанак мо ноканда, ана мехел духтаро дастӣ медузем патайнои мони мо. ана мехел ҳар ди тарафа духтаро дастӣ духта мерем. и тарафам духтаро ки дастӣ ки духтем, дастӣ ки духтем духтаро. баъдан инаи булавкиёра мегирем духтаро, булавкиёра мегирем. акнун чӣ кор мекунем духтаро? оҳистаҳак дарзи мобайне ки мошина қати рафтодем, оҳистаҳак ҳами дарзмоа меканем духтаро. баъдан духтаро ина специални лапка для молни духтаро, инра да мошина монда, да мошина строчка мерем. дарзи ба даст духтагӣ монани дарзе ки ба мошина духтем, ана мехел аккуратнияк духтаро, ина мехел стараться кунем аккуратнияк ҳами дарзе ба мошина рафтагӣ мона меканем замока хел ҳуй менем духтаро. духтаро вақте ки ина ки кандем, ина лапкара специални лапкара духтаро часпондем. ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим кора сар мекунем духтарако. чӣ хел мемонем лапкара? ина ҳами бояд ки дар лавак инами ҷай инами патайнои замок ана мехел рост боша духтаро. ана ака бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта ана ина мехел кашида духтаро строчка мерем. ина дидем духтаро? ина тарафи дуюмша ки бошад, тарафи дуюмша ай бари боло мерем, боиша ай тараф мемонем духтаро. ина мехел духтаро инами патайнои замок ина лавша ина хел карда духтаро. ина мехел кашида ҳар ди тараф ина хел рост карда духтарако. ина мехел строчка мерем духтаро. ина патайнои замоки мо тайёр шид духтаро. 2 маротиба духтумша ай сини берун намедузамаш. ина духтаро оли дарзои ба дастам духтагира накандам духтаро. патайнои замок ҳамия ки бояд ки ҳами патайнои замок ай сини берун тамоман намоён набошад духтаро.
тарзи қонуниш ин ҳами хеле форату духтаро ки патанио замок ҳами хеле рости хушрӯ биёя чхеле ки ман нишон додам дар навор ҳами хел кини иншоалло ягон камбин намешава вақте ки оли поёнша основка ки кардем духтаро баъд ҳами икртаи детские ку баъд ҳами бари поёншда ҳами материали худаш ягон чизак медузем ки ҳами ҷаи ҳами замок кудака сих накна духтаро ана даиҷаш насиб ки боша ҳози стойка ки мекунем иҷара дарзам мустаҳкам мекунем тамоман ҳами замок ғам наметиҳад 3 сантиметр диққада гирифтам вай кардам инаи сароша ай сини дирин духтам сини ростанагӣ гардондам духтарако ду тарафа строчка рафта шимшима кардам не духтаро ранги стойка ворӣ духтаро ина тарафи мобайнша меёвем духтаро тарафи мобайни пеша ёфта отметка мемонем духтаро ана ҳами хел инамхел строчка мерем духтаро то зи замока духтарако баъдан аверлок зада тарафи боло гардонда бо як бурга строчка мерем духтаро ина китфора ёфтем 1 сантиметр сразу ҳаққи дарз намудем таки кашам ёфтем таки каш рости духтарчам камтар бузбалатаре 4 солаҳай таки каша 20 сантиметр духтаро гирифтам сразу абхват грудиша ёфтам дарози ҳами пешака ёфтам ина хел хат кашидам бози мебиремш духтаро духтаро аз сабабе ки остини камҷинҷак остин беҷинҷак меояд остини беҷинҷака духтаро ина анами хел мезанам камтарига инами мешакша мезанам тамом духтаро не духтаро иҷашам камтар болотари бад рафтем ана иҷара камтарига мезанем духтаро тарафи дигашам ранги ҳами ҷашуре менем духтаро камакак ҳами таги каша ай сини дирон камакак 1 сантиметр воре чиқир мезанем духтаро духтаро тарафи дигаришам ки боша ранги ҳами мекунем иҷара камтар болотари бад рафтем иҷара ҳами хел мезанем такаши ипарашам ранги ҳами баъдан духтаро қада камакак 1 сантиметр тарафи пеша мезанем мечаспонем остинора ки бошад остинора баъдан мечаспонем духтаро ва ҳамин китаимур тамом мешавад вақте ки основка каред тамом каред поёни замокда намехел материал ай худаш гирифта часпонед аккуратния кунед духтаро ине ай сини дирон все равно ида тай дарзам ки биёяд духтаро все равно замок барои на хароша аккуратни боша поёни замока ана мехел кунед духтаро ина қада часпондем фақат қада тарафи пеша 1 сантиметр задем тамом духтаро ина сетанигин духтемш духтаро ҷаша лентичка карем по цвети галаш розовия ана акнун духтаро остина мечаспонем остина ба хоҳиши дили худтон мечаспонед чхелед ки маъқултуне хоҳи резин мекунед хоҳи намекунед духтаро